ҳамада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Эй, номад палангая. Имрӯз гап мезанем дар бораи ҷанҷоли Валберис. Акай Муҳаммад, акай Эсем Шарипов, ҳамин коро чӣ дарку? Агар ки дар шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж лозим боша, шумо метавонед ки ин корро дар ширкати шифофармо бо истифода бурдани промокоди Эсем Шарипов бепул бикунед ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола. бародарое ки аз нӯшокиҳои алкогол азият мекашанд ва мехоҳанд ки аз ин мушкилии бад озод шаванд, беҳтарин роҳи ҳал против алкогол аст ки ширкати шифофармо ба шумо тавсия медиҳад. ин доруе ҳаст ки баъди хӯрдани ин шумо ба алкогол наздик намешавед ва шифо меёбед. Занг бизанен, бизалай. бале бардор, ҷанҷоли Валберис муддати хеле ҳам дарозае рафтестай, лекин ин видео сабаби оне мешавад ки шумо пурра фаҳмед дар инҷа чӣ кор шидестай. Ҷанҷол ба хотири чӣ буд, аз тарафи кӣ буд, ки чӣ мехоҳад, дар ин коро кӣ даст дора, чӣ кор мекунад дар ин кор бизнеси байни як оила. Рамзан Кадиров, Да вообще да, нечеловеческий да, подход да, вообще да. Путин, банки ВТБ, Сбербанк ва дигаро. Бале дӯсто, ҳодиса хеле ҳам ҳодисаи ҷолибе астае ки дар нигоҳи аввал ба мисли як маркетплейси ба назар мерасад ки як каме муноқиша шидае ба ким кадом офисиш каси омадай чӣ кори кардае. Не ки не бародаро. Ҳодиса ба ҳамун дараҷа омада расидагие ки гарчанде ки худи хабар навам набоша, хабари нави дига дар инҷа зам шидагие дар бораи Рамзан Кадиров. Шахсе ки ҳамчун пуштибонаш Рамзан Кадиров ҳисоб мекард ва мегуфт ки аз хотири ҳамое ки ин то имрӯза шиштагӣ нестай ё ин ки киштагӣ нестай, имрӯз худи чунин пуштибонша закази қатлша кардагиянд. Кия и одам ки пуштибонаш Кадировай ва ки Кадирова худша заказ кардай? Ки мега и гапора, аз куҷо, барои чӣ, чӣ гуна? Ҳамаш дар ин видео. Бизалай. Лайк мондана фаромӯш накунед. Давом етем барномаро. шахсое ки бисёр вақти худшона дар тамошои варзиш мегузаронанд, шумо ҳамчун ба ғайр аз тамошо кардан метавонед ки вақти худтона ба фоида бигузаронед. Бо ссилкаи дар комментария закри печида. Ҳамеша бошед дар Telegram канал. Ссилкаи Telegram канал дар якум комментарий бародаро. Бисёр хабару воқеаҳое ки дар YouTube намебароя ё ин ки мебароя, аввалан дар Telegram мебароя. Telegram канал бошен, хеле ҳам хубай. Чунки пештар аз баромади видеоҳо ё ин ки аз бисёр хабарое ки дар инҷа нест, даракдор бошен. Ссилка дар якум комментарий закри печидаги. Татьяна ва Владислав Бакалчук ин ду шахс соҳибони Валберисанд ва ҷанҷоле ки ин қадар калон шидагие ки одамои беруна дар инҷа қӯшидагиянд, асосан байни ҳамин ду шахсае ки ин ду шахс зану шавҳаранд ё ин ки буданд. Мумкине бисёрие шумо дарак доштагӣ бошед дар бораи тирпароние ки дар офиси ҳамин ширкат рух дода буд. Ду шахс дар ин муноқиша ҷон метанд, 7 кас аз ҷумлаи пулис ҷароҳат мегиранд ва 30 каси дигара дастгир мекунанд. Баъди ин коро Татьяна Бакалчук мебароя официал намега ки аз ин супас Татьяна кимай, яъне ки ҷудо шудагиянд. Ва дар бораи ҷудо шуданам, яъне ки чӣ гуна ҷудо шудан, ира бо баъдан гап мезанем. Беҳтарин интихоб ҳамеша чӣ гунае ҳасти ҳамин гуна мондан аст. Татьяна Ким. Владислав, что ты творишь? Как ты будешь смотреть в глаза своим родителям и нашим детям? Как ты мог? Как ты мог довести ситуацию до такого абсурда? Барои чӣ хотир тарафи шавҳараш ин гапора гуфтаистай, заду хурди дар офис буда чӣ алоқамандӣ дора ба шавҳари ӯ? Гап дар сари оне астае ки ҳамин заду хурд байни посбонои зан ва посбонои шавҳар рух додагӣ буданд. На танҳо посбон ва ё ин ки посбонҳои оддӣ не. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. Фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. Пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавӣ Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. Аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. Гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забранӣ ват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. Ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост.
официально яъне ки чӣ гап шудагиай? Владислав Бакалчук шахсе ки аз кори Валберис озод карда шудагиай, ҳамроҳи рафиқош тахминан аз Чечения, не ки тахминан не баъдан дақиқ мешава, ба маркази тиҷоратии Романов Двор меояд, ки дар уҷа қарор дошт офиси ширкат Валберис. вақте ки ӯ вориди офис мешаванд, ӯро пешвоз мегиранд як гурӯҳи посбонои ширкат аз Ингушетию Догистон. ҷолибиш оне ҳаст ки тамошо кунем ки ҳар ду ҷониба посбоношон аз ҷойҳои гуногунае. ва ин гапҳоро ман просто так нагуфтам. баъдан ин корҳо хеле ҳам калон мешаванд. вақте ки наздики офис мешаванд посбонои шавҳараш, дар омадан наметавонанд, чунки дар маҳкам буд. яке аз шахсҳои ӯ чихеле ки дида мешава ба куал мехоҳад ки дара бишкана. аниқтараш дар официални хабаро куал гуфта истанд, леки дар инҷа ба мисли як гваздадёр ба назар мераса. яъне ки муҳимаш он нест ки ба чӣ дара мекушоянд, мақсад оне ҳаст ки вориди бино мешаванд ки дар уҷа тирпаронӣ оғоз мешавад. муҳим нест ки якум ки тир мепарона ва ҳамчун ки полиса захмӣ мекунад. агар аз дигар видео тамошо кунем, ба назар мерасад ки яке аз посбонҳои Валбериси кора кардагиай. ма ҷолибае ки наиди каси дигараш дар инҷа хандидаест я дар шудагӣ. аҷоиба даву пара тирпарон раста ё хандест я. муҳимиш дар инҷа оне ҳастае ки тамошо кардем ки полисҳо автомат доранд, ягон кас ягон кор намекунад, даже намебуранд. агар ягон корҳои дигар бошад мебуранд, ҳамун группаро тиршаб мекунанд, ки сни ҳаво тир мепаронанд, ягон кор мекунанд. дар инҷа намекунанд. барои чӣ хотир? барои он хотир чихеле ки гуфтам, посбоно просто посбони офис ё ки просто посбони ягон мағоза ягон чи нестанд. посбонои худи шахси ин одамоанд ки гуфтам кришаҳошон калонай. Қағои мака одами бландай. баъдан дар ин бора гап мезанем. баъди ин кор Владислав Бакалчука таҳдид мекунад ҳукми як умра. ӯро гунahгор мекунанд ба киштор, ба қасди киштор нисбат ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ. лекин ҷорибиш дар инҷа чия? чихеле ки ман гуфтам, ин кор кори оддӣ нестай. одамеро ки бояд як умра ҳабс мекардан, ҳамаро ҳайрон мекунанд. барои чӣ хотир? барои он хотире ки пуштибонаш Рамзан Кадировай рӯзи дигараш баъди ин кор мебарояд, на танҳо озод кружок сабт мекунад дар телеграм каналаш ва ҳамчунин номи душманошам мегирад. бародарои Мирзоён, сенатори Догистон Сулаймон Киримов ва депутат аз Ингушетия Бекхан Брахоева. ин номҳоро ба ёд бигирен. баъдан ҳоло бо қасди куштор ба сари Рамзан Кадиров шудагиай дар ин бора бо гап мезанем. акнун дарк кардаестем ки чихеле ки ман гуфтагӣ будам, ин кор кори оддӣ нестай. дар уҷа ино заду хурд доштанд бо посбоно, лекин дар инҷа ким кадом депутатора душман гуфтаистад, душмани худаш. барои чӣ хотир? барои хотире ки фаҳмидем ки гап дар инҷа чӣ гапай. ман муҳорибаро давом метиҳам барои оилаи худам ва барои тиҷорати оилавӣ. хубаш ҳамияе ки қонун дар тарафи моае. бигзор қонун дар тарафита не, Кадиров дар тарафита аниқтараш. бале, дар ин кор хеле чизҳои ҷолиб аст, ба ғайр аз оне ки ин чизҳое ки мо то ин вақта гуфтем ва бо дигариш ки чӣ гуна заду хурд метавона рух бита дар канори Кремл, чӣ гуна метавона ки дар ҷанҷоли як тиҷорати оилавӣ ин қадар одамои аз мақомҳои баланд куш шаванд. инош як тараф беса. ҷолибтараш оне ҳастай сабаби худи ҳамин ҷанг. Деньги. Только за ними будет стоять не коллективная бессознательная, а личность! бале, шумо дам ҳамада ҷолибае ки сабаби ҳамин чӣ мешавад. яъне ки аввали тобистон Валберис эълон мекунад ки бо як ширкати дига шарик мешавад. гурӯҳи рус ки сардорони ин ширкат ҳастанд бародарони Роберт ва Ливан Мирзаяновҳо. албатта ки якҷо шидани он ки шарикии ду ширкат ягон чизи ҷолибӣ надошта боша бояд, лекин буд барои бисёриҳо ҷолиб оне ки ширкате ки мехоҳад бо Валберис ҳамкории шарикӣ кунад, обороти соли гузаштааш камай аз Валбериста. тасаввур кунед, як маротиба, ду маротиба, се маротиба, чор маротиба, панҷ маротиба, шаш маротиба, 66 маротиба камай. 66 маротиба обороти солонааш аз обороти Валбериста камай. албатта ҳамада ҷолиб мешавад чӣ дар кори Валбериста бо чунин ширкат шарикӣ кардан. барои ҳамагони муаммо ошкор мешавад баъдан, вақте маълум мешавад ки дар ин кор худи Путин даст дорад. яъне чӣ хел. дар ихтиёри Forbes ҳуҷҷате меафта ки худи Путин фармон додагиай ба министри пешинаи экономика ва айни замон боша ёрдамчии худаш Максим Орешкин ки ӯ дастгирӣ кунад якҷо шидани
Валберса бо рус то ки баъдан ин ширкатҳо битавонанд ки конкурентҳои ширкатҳои хориҷӣ шаванд ба мисли Амазону Алибаба. ва дар отчёт гуфта мешавад дар бораи сохтани хати банкии калонтарине ки берун аз Swift бо тамоми ҷаҳон метавона ҳамкорӣ кунад бо расшоти рублӣ бо ахвати қариб 6 миллиард одам. акун савол дар инҷа ба миён меояд ки дар инҷа сенатору депутатҳо дигарро чӣ кор мекунанд? Мисол мегирем, Сулайман Керимов яке аз сенаторҳо маҳз ҳамира сардори асосии ширкати рус мегӯянд. иш ягон ҷои махфиш нестае ки мисол дар чунин кишварҳо ширкатҳо официална сардорошон дига одама, ино дар асли дига одам мешавад. Асли дар ӯ одамое ки мисол ба мисли инаи мегирем, ино соҳиби ширкат нестанд, яъне ки ино одамое ҳастанд ки ширката кришават мекунанд. ва ҳамин хел бисёр ширкатҳо доранд ки дар асл ширката ҳамиё ҳисоб мешавад. яъне ки ино дар ҳама кор кришават ки кунанд, дар кор шава аз худи соҳибшам худи ширката кришават мекунанд мегиранд. ва барои мисол нигоҳ кунед связеро ки чӣ гуна Путин и проекта дастгирӣ мекунад. яъне ки якҷо шидани ду ширката. И именно он сначала привел Бакальчук к главе президентской администрации Антону Вайна, который потом организовал ей встречу с Владимиром Путиным. По итогам появилось поручение Орешкину поддержать проект. ва мувофиқи дигар версияҳо якҷо шидани Татьяна бо яке аз бародарои дигар ширкат, аниқтараш Роберт Мирзаян, ки ин версия метавона дуруст боша мувофиқи гуфтаҳои худи шавҳараш ки баъдан пеши Рамзан Кадиров рафта мега ӯро кӯмак кунанд то ки аз ӯ рабудагиан ҳам ҳамсарша ҳам занша ҳам ҳамсарша ҳам тиҷоратша. ва кори дигаре ки ин версияро метавона тасдиқ кунад оне ҳасте ба мисли ба назар мераса ки Татьяна муддати хеле ҳам дароз аллакай мехост ҷудо шава аз шавҳараш. лекин гап дар сари оне ҳаста чӣ хеле ки медонем, дар хабарҳои Падланс ки гузашта ҳам ҳамин масъаларо хотиррасон кардем ки вақти ҷудо шидан дороиҳои зану шавҳар 50-50 тақсим карда мешавад. мумкине ки Татьяна ин гуна ҷудо кардана намехост, барои он хотире ки Татьяна шавҳари худша ҳамчун баробар ҳуқуқ дар ин кор ҳисоб намекунад. гӯш мекунем яке аз интервюшам маълум мешавад. ширкат Аймай ма ӯро барномарезӣ кардагим, бисёр корҳои стратегишама барномарезӣ кардагим. а Владислав боша ҳамчун сардор кор мекард, сардоре ки худаш коргарай, яъне ки аниқтараш ира ба забони русӣ хубтар мешавад, яъне ки наёмни сотрудник, яъне ки сардоре ки худаш коргар ҳисоб мешавад. мисол ширкат астай як одама дар болои одамои дигат дар офисет ё ки дар болои ширкатат сардор мемонӣ ки нигоҳ мекунад, но асосан ширкат аю ҳисоб намешавад. Татьяна ҳамин гуна муаррифӣ мекунад шавҳарша дар ин ширкат ва дар навбати худ шавҳараш назди Рамзан Кадиров меравад, мегӯяд дон аз ӯ дон ҳамсарша дон гирифтиян ва дон ҳамчун дон тиҷоратша ва дон дигар ӯ дон ягон хел даст дон дар ширкат дон надорад дон. ва Кадиров мегӯяд ки ин корро ба дасти худаш мегирад ва тиҷорату ҳамсарша бармегардона. чанд кӯдак дорем? 7 кӯдак дон, и тамоман дон, и аз одамгарӣ дон, берунай дон, оиларо ҷудо кардан дон. бале, вақте ки дар ин ҳодиса Рамзан Кадиров пайдо мешавад, ҳолат дигаргун мешавад. чӣ аз тарафи шавҳар, чӣ аз тарафи ҳамсар. акун гап мезанем дар бораи банкҳо ки банкҳо дар инҷа чӣ причоманд. дар ҳолати аз ҳадди бад безеб шидани ҳолат метавонанд ки бизнес ба дасти банкҳо биравад. чӣ гуна? Валберис кредит дорад дар Сбербанк зиёда аз 200 миллиард рублей. а дигар тараф боша кредити ВТБ дорад. ва чӣ хеле ки то ин қадар вақта мисол мегирем Валберис метавонист ки кредитҳои худша расчёт кардан бигира, ин тараф боша кредитҳои ВТБ-ра наметавонад ва бисёри қисматҳои аксияҳош зери ана ҳамин кредитҳои ВТБ ай. яъне чӣ гап мешавад? агар ки кредита наспурдӣ, ВТБ метавонад ки соҳибини аксияҳо шавад. яъне ки ҳамин тариқ Керимов мехоҳад ки бо ёрдами Валберис кредитҳои худша расчёт кунад. яъне гуфтан дар кора ки тарафи шавҳарша ки дар ин кор кришагӣ мекунад Кадиров хеле ҳам ҷиддӣ гирифтан дар кора ки ҷиддиш ба он дараҷае мешавад ки худи Кадирова мехоҳанд қатл кунанд. то инҷаи видеоро меоем, ҳатман ба тоқат бошен, лайк монда набинем, фаромӯш накарда бошен. Когда все это случилось, я также пошел к нему за советом, и они предложили помочь. И благодаря этому, вот я считаю, до сих пор
Я жив-здоров, не в тюрьме, и сижу, разговариваю с вами. муҳимаш он ҳастае ки мегӯяд ки ба ёрдами ҳамӯ зиндай ва дар тюрма нестай. Зинда буданаш ку як тараф, хай рекетизм дигар тараф, лекин мегӯяд ки дар тюрма нестай. ва чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем бояд мешунондан шав. Фаҳмидем ки кор чӣ қадар калонае. Одаме ки шахса аз тюрма брора аллакай илиниш то ходи Путина меравад. бале дастгирӣ кардани Кадиров дар чунин корҳо просто так нест. дар ҳолати бурд кардан тамоми дороира худи Кадиров мегира, хай ба Калчука ягон чи дига мета ки намбарагиш негира. Чунин мешава ин корро. Ва то ин қадар вақта ҳаёти заню ва ширкате ки бо ӯ шарикӣ мекард ба мисли як дузахти рӯи замин мешава ки ӯ дар тарсу ҳаросанд. Любой вақт метавонанд ки ӯро дар ягон ҷо сар як тири хоколо кунанд, ки дар ҷавоб ӯ маҷбуранд ки хатара аз болои худшон гум кунанд. яъне гарчанде ки муноқишаи кушодан нарафтеста боша пинҳонӣ, ино иш аз якдигариш ҳарос мекунад, иш мехоҳад ки иша бартараф кунад, иш мехоҳад ки иша нобуд кунад, дигариш мехоҳад ки и тарафша нобуд кунад. акун растем ба ҳамун ҷои видео ки гап занем дар бораи супориши қатли Кадиров. ин кора ки кардай? Сенатор ва депутат. Сенатор депутатҳое ки то ин қадари видеоро дар борашон гап задем. барои ҳамин гуфтам ки номуро фаромӯш накунем, ба ёд бигирен. яготон ҳаст магар? Нет. савол дар ҷае ки кани далелҳои ту Муҳаммад? хеле ҳавоӣ гап назад. далел ман дар гапом дорум, далели хеле ҳам сахт, яъне ки худи Кадиров мега. Рамзан Кадиров бо ҳарбиё вохӯрӣ мегзарона, ки дар оҷа эълон мекуна қасди хунӣ ба сенатор Керимов ва ба депутат Курбанову Барахоев. биёен гапҳои худша ман тарҷума намекунам, чунки шумо нагоен ки вай дига чӣ гуфтӣ, сайти дига чӣ гуфтӣ, гӯш кунен оригиналша. Объявляю кровным местью Барахоева, ЦИЮ и Дон. То есть доказаться, да, Каримов, Сулейман, ЦИЮ, Курбанов, Ридван, ЦИЮ, государство. хеле ҳам душвора фаҳмидан, но фаҳмидем шумо аллакай. мувофиқи маълумотҳои худи Кадиров чӣ қадар маълумоте ки мо то қадар вақти видеоро гуфтем, яъне ки вал бериса асоибош гирифтаянд ва баъдан мехоҳанд ки худи Кадирова бикушанд. ва эълон мекунад қасди хунӣ. яъне ки ҷолибии ин кор чие бародаро? Тасаввур кунед шумо онеро ки сардори як региони Россия ба сенатори Россия ҷанг эълон мекунад ва ба ду депутати Госдума. аз ҳамаи кор мо чӣ мефаҳмем? дар ҷое ки қонун маҳз ана ҳамин хел ҳифз карда мешавад, халқи оддӣ ягон хел шанси ягон бизнес империяи калон кардан ҳеҷ вақт надорад. тасаввур мекунед сардори як региони Россия ба сенатори Россия ва дута депутати Госдума ҷанги хунӣ эълон кунад. ба тамошобинои мо чӣ меган? ду тоҷик иш ба иш соз намегирад, ё ки як блогер да як блогер ҷавоб дода. як бор ёро намебинед шумо? ва ҳоло лангулиам худша ба мисли ҳамиё карда, худша бандит эълон кардания. чӣ гуна одаме ки худша эълон мекуна ҳамчун хизматгори мардум? من الحمدلله امروز خدمت کردم. من خدمت کردم خدمت میکنم. من خدمت میکنم. дар асл золими халқай. اگر تو همین قدر مرا شانس میداشتی که خود یک هستم یا جا میگرفتم. بگم در حقیقت همین بابا لنگری ترازنگ زد گفت که 100,000 میلیونه. зулмша дар ин видео мебинем ки чӣ гуна мардуми тоҷика таҳдид мекунад. گرفتگی بردگیشان ин одам хатари мардумай, хатари миллатай. ва ман дар ин ҷа дар шумо нишон додаистам. дар канали худаш тасдиқи гапи ман мебарояд ки ин одама действителна бурдагиян маҷбур и гапҳоро гуфтаистай. ин ҷиноят нест? таҳдид статья дора, рабудани одам статья дора, зӯроварӣ статья дора ва ҳамаи кор дар як видео. ҳоло ман мемонам тамошо мекунед шумо. 100% далил дора. одаморо дизида, бурда, дар рост мекунад, дар прост мекунад, стили ҳамира гирифта. бо ира инакда ҳифз мекунад. мебуроя меяд ки Шарипов дар бораи Кадиров гап мезана, и хеле мегаша, ӯ хеле мегаша. стили Кадиров давай маъқулай. одаморо рост мекунанд ку бахшиш мепурсанд. ин ҳам бурда одаморо медиза рост мекунад. худша рекет бандит эълон карданияе.
лангули. Роҳи чунин рекетор, роҳи чунин бандито хеле ҳам кӯтоҳ барои он хотире ки сардори ягон регион нести лангули долго намере. Бардоро фикр хтоно дар комментария бинависен, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунен. Тамошо кардани ду видеои нави охир ки айни замон дар болои экрани шумо баромадагиай фаромӯш накунен ва агар касе ки мехоҳад блогер шава, марҳамат, ссилка дар болои экрани шумо. Дароен маълумоти бештар барои блогер шидан ва шиносоӣ бо курс бигирен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. ба худо қасам любой тана гом ку ма последник сиёча бошам.